салому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз 15 январи соли 2025 навор кардем баҳри шумо. дар навори имрӯза бардоро хонаҳо ҳаст аз шаҳри Душанбе, бисёртар яъне ки имрӯз ма пешкаш шумо гардонистам бардоро. бетараф набошен, як донаи лайка, хати подписатсия, агар меҳмон бошед шербача фаромӯш накардами канал. барои рекламатон муроҷиат кунед. салом ва дуруди ман баҳри шумо дӯстони азиз. агар ки шумо хона дорен ё ки мошин ё ки замин ё ки квартираи фурӯшӣ, марҳамат рақамҳои ватсаби мо ба мо занг бизанен. дар навораҳои оянда, яъне ки дар видеои дигарӣ хона ё ки мошин ё ки замини шуморо реклама мекунем дӯстон. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Торкистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восиф, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Торкистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Торкистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. мегзарем ба эълони якуми фурӯшӣ. эълони якумо чие бардоро? эълони якумо хонаи кадом тараф? хона аз шаҳри Душанбе, Қаратегинский мега дӯстон. Қаратегинский каничкаи маршруткаи 5. чихе ки ба шумо маълум аст, ин тарафҳоро уже шарбачое ки дар Душанбе айни ҳол қарор доранд, шумо медонед тарафҳо кадом тарафда, яъне Қаратегинский хона деэтажае бардоро. шкатур монтаж кардагия, чихе ки шумо худтон дидестен. ана 4 дар хона дорад, деэтажа 4 комнатаага, 2 сотиқ замин. хонара нархш акамон нархи соз монда, яъне ки нархи ба инсофона. нархи хонара 260 000 сомонӣ мегӯяд. ҳатман агар аз номи канали Авто ТВ шумо занг бизанен, бо шумо да арзон мекуна бардоро. ячи нимчи бо мегзарм мега аз номи канали мо. рақамон 07 10 20 77. ватсап дорад, метавонед ки ҳатман зангш бизанед якада. канечкаи маршруткаи 5 бардоро. хона пашти 80% бучидаги. дари главниш задагиай, трезошам задагия бардоро. чихе ки шумо дидесен 80% хона бучидаги. документоша умуман фикр накӣ ки барои чи и 4 комнатаага 2 сотиқа 260 000 гуфтесай, фикр накунед ки документош проблема дорад. акамон гуфт ки документош 100%, яъне ки умуман проблема нест. ҷош ҷои хубай, яъне ки ҷои популярниай. ҳатман аз номи канали Авто ТВ занг бизана, боз муомила дорад. об свет дора, об свет проблема нест. мактаб наздикай, беморхона наздик аст, аптека ҳам ҳаста бардоро. марҳамат, касе ки конкрет нами харидори мустаҳкам боша, агар бародар азиз зангш биза, боз муомила мешавад. рақамон 07 10 20 77. дар Душанбе, Қаратегинский, канечкаи маршруткаи 5 бардоро. анаи дари главне ки меброен. ин хонаҳоро бисёриҳо намефаҳманд, неки ба нархи худаш арзанда ёхе. хонаи заминие бародар. ба ҳазор сексия нестай ки вақт чих шава. мисол дуюм эълон мегзарем. эълони дуюмонам боз хона дар Душанбе, деҳаи Дарёбод, 20 метри квадратӣ, 2 комнатаага, хай худаш як этажае бардоро. як этажаст обши. хонаи заминӣ 300 000 сомонӣ мегӯяд, боз муомила. рақамон 07 08 69 29. ватсап дора акамон. ҳолати хона ҳамин бардоро, састаи ҳамин хелай. чихе ба чашми сар дидестен, чойлоб дора, об свет ҳастай. неҷаш душавоиша бардоро. агар ки конкретни харидор бошед, шербача занг биза, боз муомила ка. ба сеюм эълон мегзарем дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам. эълони сеюми хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат, кӯчаи Бинокорон,
ду комнатага обши 3 сотиғ замин дорад. обши 3 сотиғ замин бардоро нархаш 179 000 сомонӣ. рақамон 104 90 29 29 WhatsApp аст. ремонти хонаро бардоро коробка ҳисоб кинем, яъне ба ҳисоби коробка бигиремш чихе ки десен хитон ду комнатача дорад, ду кулбача. ана обши 3 сотиғ замин срочно пул дар курай назди бозори кӯчаи бинокорон. муомила дора ҳатман касе ки конкретни харидор бошад. хона пеши бозор дар бардор бозори ваҳдат кӯчаи бинокорон. 4 элон мегзарем дӯстони азиз. элони 4 хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. хонаи хубай 3 дар хона 2 сотиғ замин дорад. чихе ки шумо худтон дидесен, хона рӯ ба рӯи мошинбозори Душанбе, наздикии шоҳроҳи Душанбе, Қурғонтепа. транспортҳо ҳастай, больницаам ҳаст, мактаб, магазинам ҳастай бардоро, обу светам ҳастай плюси ранги ҳамаи ҷо. хона ба кирпичи пухта сохтагӣ, 3 ҳуҷрага, калдор, кухни, баня дарунӣ. то ҳамҷаша. хона обши сохтагиай, яъне ки расходи конкрет нам шидагиай хонада. акамон да срочно пул дар курай. хона коробка айни ҳол. мо худмон оформид мекунем мега. кредит ҳам мешавад ё кунем бардоро. кредит мешава, лекин аввал 70% маблаға мете. мондагиша 2-3 моҳ пас агар бита мега ана хелда розӣ мешем мега бардоро. дӯстони азиз, касе ки хонаи лишни дора, мисол агар илоҷаш боша, мардам дар комментария ма суроғ кардистанд ки ана хонаҳои кредит ба мо дастрас, ки агар ки дошта бошем бардоро кредит, марҳамат, мо да занг бизанем, мо рекламаш мекунем, кредит хонаотона савдо намонем. дар Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ гуфтем, ҳамин тарафодай 235 та мега камон 3 дар хона, хонаи коробка, яъне ба кирпич сохта, ғишти пухта, яъне 5 миллион мегзарем дӯстон. элони 5 хонаи фурӯшӣ боз дар Душанбе. и ҳам тарафи Фирдавсӣ дорад. и хонаи цоколния бардоро шарчаваш барои зиндагӣ кардан муҳайё кардагӣ, чихе ки шумо худтон дидестен дӯстон. цоколни обши 36 метри квадратӣ. акаман нархи хонара 230 та гуфтесам, боз ҳатман муомила. хона дар поёни корвон, маҳаллаи Гравзавод, 500 метр дуртар аз роҳи асосӣ ҷойгира мега хона. дорои ҳамаи шароито, чихе ки шумо ба чашми сар дидестен, барои зист зиндагӣ кардан, барои истиқомат кардан бардоро шарш муҳайё кардагӣ. 230 000 сомонӣ хонара нархаш дар Душанбе, Фирдавсӣ, поёни корвонда, маҳаллаи Гравзавод. харидор метавонад ки пешакӣ занг бизана ё ки аз наздик биёд бина мега. ба 6 миллион мегзарем дӯстони азиман. элони 6 боз хонаи фурӯшӣ боз дар Душанбе, яъни коробка, чихе ки ба чашми сар шумо худтон дидесен бардоро. хона як 70% бучидагиай, 2 комнатага дар якум этажай, 52 метри квадратӣ, 205 000 сомонӣ нархи хона. дӯстон, ин нархҳоро фақат Автотв баҳри шумо пешкаш мекунад, яъне рақамон 104 46 44 30. WhatsApp аста метавонед ки шумо занг бизанед. ремонт ба ҳисоби коробка хона. и хона ҳам поёни корвон дар бардоро, яъне ё кунен 205 000 сомонӣ дар поёни корвон хона баҳри шумо. рақамон 104 46 44 30 дӯстон. занг бизанед, боқӣ монда маълумотро тариқи телефони акамон худшон мефаҳмонад шумода. ба 7 миллион мегзарем. инак элони 7 хонаи фурӯшӣ боз дар Душанбе. ё кунен дар Душанбе тарафҳои заминои Зарафшон мегам, тарафода бардоро адирои Зарафшон аниқтараш дар Душанбе 3 комнатага 10 сотиғ замин дора плюс и нархаш созай, нархи навои худаш арзанда дӯстон. рақамон 100 00 83 38. WhatsApp астай. хона дар ҳолати миёна ва ремонти миёна қарор дора. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% свет хати усталба дар даруни ҳавлия, яъне ки мегзарониш. ба ҳамин рақамҳое ки ма
بازی شما دا گفتم نه 100 نه 0083 38 زنگ بزنیم با خمانده معلومات را اکمال شما دا میفهمونم میتتون. با 8 میلان میگذاریم دوستان عزیز. اعلانی 8 خانه فروشی باز در دوشنبه پیش 7 اختر. این خانه به حد خانه لوکس بردارو راستی گپ خودم دا معقول شد. نزد بازار کاروان پیش 7 اختر 3 کمنات تاگه 92 متر کвадрати. نرخ خانه را بردارو 1 میلیون سومانی میگن. رقم 901 11 68 68 واتساپ داره کمون میتونید که شما زنگش بزنید. خانه در دام 14 اتاژه. خود خانه عینی حال در نهم اتاژه بردارو. در نهم اتاژ قرار دارد. آب و سویت هسته. خانه لوکس بردارو. یگان گرم نقص نداره که برای شرط زندگی یعنی که پیش شما را بگیره. خانه 100% مقصدی گپم. داکومنتو هست. конкретни маъмулият кине агар аъзоми канали мо бош мода я чӣ мегузара. марҳамат ҷилонтон бинед дӯстон. эълони наҳам мегзарем. эълони наҳмон боз хонаи фурӯшӣ дар ваҳдатаи иш деҳаи охчар дӯстон. дар ваҳдат деҳаи охчар 2 комнатага 4 сотиқи замин дорад плюс и гирди банаш чотка маҳкам кардагие дарвозаша мондагие бардоро 140,000 сомонӣ нарх кардан акамон. рақамон 9 89 95 99 дӯстон ватсап аст. хонаи фурӯшӣ бо нархи дастрас. беҳад зарур мондагӣ мега соҳибош хонаро мефурӯшам. агар не фурӯхтанишам нестам рости гап дар ин нархи наво. харидори аниқ боша ҳамин рақамҳоро бигирин зангшон бизанем бо арзонтон мекунам. дӯстон расидем ба анҷоми барномамон. баъри менато як донаи лайкчаи бисмон фаромӯш намекунед. агар ки дошта бошед хона мошин замин чизе ки ҳаст бардоро инами рақамҳои мо ҳай метавонед ба мо муроҷиат кунед. мисли ҳамин инсонҳо мегирам дар навори оянда рекламатон мекунем. шер бачаҳо боқӣ дар паноҳи худо бошед то наврҳои оянда худованд ёру мададгортон бошаду паноҳтон ба худо.